салом тамошобинони азиз, барномаи таҷрибаро аз телевизиони Баҳористон манзуратон месозем ва имрӯз ман Беназир ба шумо як таҷрибаи хеле ҷолиб, осон ва зебоиро омода кардам, ки умедворам ба шумо писанд меояд ва шумо онро иҷро мекунед, зеро ин таҷрибаҳо дониши шуморо комилтар месозанд. бале, ҳадафи мо низ ҳамин аст: таъсир расондан ба рушди зеҳни шумо ва завқу шавқи шуморо бисёртар кардан ба илмҳои дақиқ ва табиате, ки моро иҳота кардааст. чӣ хеле ки гуфтам, ман имрӯз барои шумо як таҷрибаи хеле ҷолиб ва зебоиро омода кардам ва акнун биёед ҳозир ман шуморо ба маводи ин таҷриба шинос месозам. маводи асосии таҷрибаи мо ана ҳамин сарпӯши пластикӣ аст ва ғайр аз ин ба мо боз лозим мешавад диск, пуфак ва ширеш. бачаҳои азиз, агар мушоҳида карда бошед, ин ҳамаи он маводҳое аст, ки дар хонаҳои ҳар яки мо вуҷуд дорад. барои ҳамин ин таҷрибаро ҳар яки мо бояд ҳатман иҷро кунем. акнун биёед шурӯъ мекунем. аз сабабе ки ин таҷриба хеле осон аст ва вақти иҷрои ин таҷриба низ хеле кӯтоҳ аст. барои ҳамин дар аввал мо дискро мегирем ва онро бо сарпӯши пластикӣ мечаспонем. дискро мегирем. бачаҳои азиз, шумо метавонед аз ҳамаи намуди дискҳо истифода баред. ҳатто дискҳое ки кор намекунанд ҳам метавонед истифода баред. дар таҷрибаи мо дохили диск дар кор неу, худи диск лозим аст. ва акнун сарпӯши пластикӣ. ва сарпӯши пластикиро шумо метавонед аз ҳама гуна мавод, аз маҳлули зарфшӯӣ ва аз дигар чизҳо гирифта ин таҷрибаро иҷро кунед. акнун широшро мегирем. ва эҳтиёткорона дар гирди ана ҳамин сарпӯши пластикӣ мемолем. ва зуд онро ана ҳамин тавр мечаспонем. бачаҳои азиз, мо бояд каме мунтазир шавем, ки диск бо сарпӯши пластикӣ хуб насб шавад. тамошобинони азиз, шумо метавонед аз ҳамаи намуди ширеш истифода баред, ғайр аз ширеше, ки мо коғазро мечаспонем, зеро диск бо сарпӯш метавонад хуб начаспад ва таҷриба низ хуб иҷро нашавад. барои ҳамин мо ана ҳамин хел ширешҳоро истифода мебарем, ки таҷрибаи мо боз зеботар шавад ва диск бо сарпӯш мустаҳкам истанд. ва ширеш дигар ба мо лозим намешавад, онро як тараф мегузорем. ана акнун мо расидем ба асоси таҷрибаамон. мо пуфакро гирифта онро бо ҳаво пур мекунем. ана мо пуфакро пуф кардем. акнун эҳтиёткорона онро ана ҳамин тавр дар болои сарпӯши пластикӣ насб мекунем. то ин вақт диск бо сарпӯши пластикӣ хуб часпидан бубинед. ана акнун эҳтиёткорона пуфакро ана ҳамин тавр насб мекунем. ана бубинед, мо пуфакро гузоштем ва ҳозир бубинед, ки вақте ки мо сарпӯшро мекушоем, чӣ ҳодиса рух медиҳад. таваҷҷӯҳ кунед. тамошобинони азиз,
акнун шумо мехоҳед фаҳмед, ки барои чӣ диск бо пуфак давр мезананд. Таваҷҷӯҳ кунед, ҳозир мефаҳмем. вақте ки ҳаво тавассути қубурча ё сурохи хурд мегузарад, дар назари аввал ҳаво метавонад тавассути сурохи рост бигузараду ба ҳар тараф наравад. аммо дар вақти баромадани ҳаво, он ба деворҳои сурохӣ бармехӯрад ва ба рост рафтани ҳаво монеа мешавад. азбаски фишори пуфак аз фишори берун камтар аст, диск ба ҳар тараф ҳаракат мекунад. сабаби ин таҷрибаро низ фаҳмидем. ин таҷрибаро шумо метавонед аввал худ иҷро кунед ва баъд ба дигар дӯстону рафиқонатон ва ҳатто муаллимонатон нишон бидиҳед. онҳо аз шумо як таҷрибаи дигареро низ ёд мегиранд ва ман низ бо шумо хайру хуш мекунам. то таҷрибаҳои нав ва ҷолиб хуш бошед.